Дӯсто ҳамада салом алейкум. Кӣ мехоҳад фарбе шидан дар комментария бинависед. Бале хай ҳамаи кор мегӯям ку меъёри худша дорад. Не ки мисли и одаме ки дар борааш дар видео гап мезанем, ҳар одам агар бихоҳам и хел фарбе шида наметавонад. Шиори и одаме ки мо дар борааш имрӯз гап мезанем ҳамиае ки то кафидан ма мехӯрам. Хуш омадем бародаро ба канали Эсим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Бародарое ки ба Америка рафтанӣ бошанд ва барои виза тайёр кардан надонанд чӣ кор кунем, ай чӣ сар кунем, номерое ки дар видео ҳаст бародаро метавонед занг бизанед ва кори худтона буд кунед. Баъзе саволо мешава ай бародаро дар Инстаграм ма менависанд, дар Телеграм ма менависанд ки бародар ҳамин анду фребу дурӯғ нест. Бародаро бо як бори дига мегӯям ки документи шумо тайёр мешава, шуморо метиҳам, баъд суми ҳаққи хизматшона мегирам. То есть ки чӣ хел одам метавона шуморо фреб кунад. Як бор фикр кунед. Барои ҳамин саволои беҳуда дар кор нест нависонда. Ва дӯсто танҳо ссилкае ки дар комментария ҳамин видео закрепит кардагиа ба шумо имконият медиҳад ки дар ҷанговару бозингаро сум кор кунед. Ва фаромӯш намекунед промокоди Шарипова истифода мебарем, бонус ба даст меорем. Барои бонус ба даст овардан бародаро бояд полни регистратсия кардагӣ бошем. Ссилка дар комментария видео закрепит кардагиа. Кейси Кинг, ранги Кинг Конг. Кейси Кинг и 34 сола мард ай амрикое ки и аллакай давно фаромӯш кардагие ки кор и чӣ маъне дорад. Ба наздикӣ ба фикри маънои раҳгаштанам фаромӯш мекунад. Ӯ дар хонаи падараш зиндагӣ мекунад. Аҳвози бародаро аллакай вазнаш 320 кило. Не ки ин кор бародаро чӣ хеле ки ба назар мераса ӯро тамоман хавотир намекунад. Ӯ ҳозирам мехӯрад ҳамун фастфудои дӯстдоштаи худша ва дар бораи тағйир додани ҳаёти худаш тамоман фикрам намекунад. Ва гуфти худаш ки ин проблемаи ӯ аллакай дар вақти мактаби миёна мехонданаш сар шуда. Дар вақти тамом кардани мактаби миёна аллакай вазни ӯ 130 кило буд. Вақти мактаба тамом мекуна кор намедорояд ва бародар ӯ гадат кунед куҷода. Фикротна дар комментария ҳозир бинависед. Просто пауза кунед бинависед. Бале, ресторанда. Яъне ки ин хеле одама бояд ай ҷое ки хӯрока зиёд ҳай бояд ки дур кунӣ, ай ресторанда дохил мешава. Албатта ки мехӯра. Ай кор мебура бо дар коре ки бо дару ҷамъ бо хӯрока бисёр ай бо ҳам хел мехӯра. Дар охирон кори худаш аллакай наметавонист ки ягон вазифаи худша иҷро кунад. Барои чӣ ки вазни ӯ уже 220 кило буд. Вақте ки кору дар қин мешава ӯ фикр мекунад ки мепартом кора мебурам. Бародаро падару модарои американцо ранги падару модарои мо нест. Модар мегӯяд ки вақте ки ту кор накунӣ матра дар хона тоқат карданӣ нестам. Ва ай хона сирш мекунад. Маҷбур мешавад ки биёяд қатъи падараш зиндагӣ кунад. Не ки вақте ки меояд қатъи падараш зиндагӣ мекунад ҳаёту ябора бадтар мешава меравад. Як плюс мешавад ки дар кӯча намемонад, бомжават намекунад. Не ки чӣ хеле ки буд хубтар намешавад, бадтар мешавад, хубтар не. Ва оташ қатъиу рафтори хуб мекард. Ҳар бегаҳ ташкили гирм кардагӣ ай чизое ки вазн метавад одама. Фастфудо, питса, инами хеле чизое ки вообще и одам да мумкин нест хӯрдан. Ва дар натиҷа и одам наметавонад ки нормална буҷумба мисли одамои оддӣ. Ва дӯсто як вақт и одам дар душ рис мегирад ва 9 соат шиддат мекунад ки оташ биёя ай кор ва ӯро халос кунад. Барои ҳамин маҷбур мешаванд ки дар берун як баки калон бисозанд ки и абжора барояд дар ҳамҷо овозӣ кунад. Ва ай сабабе ки танаи варақварақш бисёр ай хела кори қинай овозӣ кардан барои танашаш баданашаш шуштан ва чӣ хеле ки худаш мегӯяд ки барои пишти пома ман биқапам ман маҷбур мешавам ки ранги хуг аз об бикашам. Яъне ки чӣ баг именно ранги хуг? Ва фикр мекунам ки чиёта похожа ҳаст да байни ҳардаш. Мегӯяд барое ки ман тамоми баданам бушум ман бояд ки ҳар як варақҳои бадани худам бардорам. И осон нест мега. Хай кам бихӯри ё намешавад. Ва он нигоҳ накарда ки отношенияи оташ қатъи писараш хуб аст, падараш мегӯяд ки мара хела душвор ай ира нигоҳубин кунам. Барое ки ман рӯз ба рӯз пир шидаистам, и бояд ки актив набоша. Ай тамоман бехуш ай. На самом деле падари пир шидааст. Падараш бумбра чӣ кор мекунад? Бештари ҳаёти худша и одам шиштагӣ дар болои диван мегзарона ва бозӣ мекунад. Ман дар интерес намекардам дивана кадом фирма баровардагӣ боша 320 кило вазна мевардорад. Ва соат 12 ай хоб мехеза бародаро рост тарафи холодильник мерава хӯрданӣ. Чӣ хеле ки шумо диден и ҳама вақт личай ай чӣ сабаб ки мега ки мада гармай либос пӯшум. То мурдан ман мехӯрам. Рӯзи оддии ман ҳамин хеле ки қариби соат 12 ай хоб бихезам, бинам ки дар хона чизи хӯрданӣ ҳаст ай бихӯрам
баъдан телевизор ва бозӣ. Мешидаям брату? Бардора ба фикри шумо агар падараш ҳам мисли модараш ин райхона пеш мекард, мумкин ки ҳаёти тағйир меёфт ё ин ки не? Фикротна ҳатман дар комментария бинависен. Неки ман ячи гуфта метавонам ки ин занака дида бояд ки шармаш биёяд, барое ки ин занак ҳам ҳамин хел проблемаи вазн дорад. Неки бо тамрин мекунад дар муддати 4 моҳ 20 кило вазн парт офтагия, яъне ки одам ҳаракат кардааст ки хароб шавад. Занакай айра шумо бинен ки мардай бо изону кашна мегӯяд то мурдан ма мехӯрам. бихи бардор дар ҳаминҷа видео ба поён мераса. Агар шумо дар ҳамин хел интересни одамо, чизои интересни ҳар гӯшаи ҷаҳон интерес набоша, интерес слово интерес бисёр шид, интерес набоша, дар комментария бинависен ва видеои нава интизор шавен. хайр то видеоҳои оянда. ҳозир салому шӯхиётона мехонем. баъд хайр то видеоҳои оянда. برادران عزیز به شما داروی گیاهی را توصیه می‌دهم می‌پیدیم پسته برای به قوت کردن مردانگی برای شخصانی که کودک دار نمیشن فوی اسپرم را زنده کردن، همچنین برای شخصانی که در وقت همخوابه شدن به حرکت میباشند و همچنین برای ورزشکاران توصیه داده می‌شود. یکی از داروهای گیاهی دیگر اینفرینگ میباشد برای مردهایی که زنهای خود را راضی نمی‌کنند در وقت همخوابه شدن تیز کارشان را تمام می‌کنند. شما می‌توانید همخوابه شدنتان را تا 45 دقیقه دراز بکنید. سمیوان برای وزن گرفتن و شخصانی که ورزش مشغولند به نهایت پیشنهاد خوب میباشد. خلبه برای خنک زدگی، سنگ گرده، پروستات، پیشابدان، همچنین حدیث پیامبر است که به صد درد دوا میباشد. برادران عزیز اگر شما خواهید که از این داروی گیاهی دسترس کنید با رقمی که در روی اکران میبینید زنگ زنید. исломиддин табачка салом акай муҳаммад алайкум салом зинда бошака барои видео онаи афанди як гадо меоям сини афанди мега нун дорӣ афанди мега не надорум дара мепӯша баъзани афанди мега чиба гуфти надорум дорем ку баъд афанди мега нун нест ё хлебай. салому алейкум салом. Короче афандира бирасун ака. Афанди шаб маст хона мебиёяд, гӯспанда мебарад, қади ҷурӯҳои масташ мекушанд мехӯранд. Саҳар хона меояд, занаш дар даҳани дарвоза истодаe. А гӯспандшам боша зинда. Мега гӯспанд ай куҷо пайдо шид? Занаш мега гӯспандамон сагаш ҳав куҷо бурдин? Рустам Наимов. Салом алейкум акай Муҳаммад алейкум салом. Афанди қади бачааш автобуса рафтесам, баъд я занак меоя медроя, ҷо намеёва. Баъди бача афанди мега биё апа дар ҷои ма бишӣ. Баъди занак як шапотиш мезана, ба гуда гирия карда хонашон меояд, тарафи чашм мефаҳмонад ки мара маълимамон гуфта буд ки калонтар ки омад шумо хезед. Баъд ма хестам, гуфтум бишин. Баъду мара зад. Баъд очаш мега ту дар куҷо шиштагӣ будӣ? Баъди гудак мега ман дар бағали отам. Зоғ бача мекунад, ба сини бачааш мега айхона берун набурое ки сиёҳ мешавад. Хулиган 008 Чернар айноми Хусрав Хаси як одами бисёр хубай салом бугӯ. Номаш Лелин, урус буд. Ҳозир тарафҳои Кремлда квартира дорад. Шодовар Нуриддинов як майзада хича дар шохи дарахти дар лаби дарё буда дор мекашад. Шохи дарахт мешкана ва ӯ дар дарё меафтад. Ба як азоби ай дарё мебурояд ва худаш ба худаш мега тоба. Ба ҳамиди хидмат доркашӣ қариб ки ғарқ мешидаме. Азизов 007 Салом алейкум акай Муҳаммад алейкум салом. Афанди тарафи арозш мега ҷон ҳаме қад дӯстуд медорум ки дина шав Лайливу Маҷнун, Фарҳоду Ширин занг зада гуфтанд ошиқии мо хурда. Смотреть, слушать. Гап нест акай Муҳаммад, каналта гап нест. Саломат боши брат. Я рӯз як мард ҳар се бачаҳошо файрод мекунад, мега ай ҳама чизи тез ҳаракат мекардагӣ чие? Якум бачааш мега свет. Меҷиқи тез гирён мешавад. Дуюм бачааш мепурса мега овоз. Файрод мекунӣ тез одам мешнава. Баъд сеюм бачааш мега ман таҷрибаи худам мебинам ки ай ҳама чизи тез и шикамдарда. Бо таш мега чӣ хел мега охинам дина шав шикамдар шидам, на успети свет гирёнкунӣ кардаму на фарёд кардам. Ислом Каримов ин натури шидагия не ки афандиш меган ду ҷура шидагиян. Баъд ҳарсини ҳамрааш мега агар 1 миллион биёвӣ чо мекунӣ? Кайш мега мерам хона мегирам, масҷид месозам, мошин мегирам. Баъд ҷураш мега мара намети ягон сумша? Мега не. Баъд чанд рӯз пас ҳамрааш сини ӯ дигариш мега ки агар ту 1 миллион биёвӣ чо мекунӣ? Баъд иша мега хай хона мегирам, замин мегирам, иша мекунам, уша мекунам. Баъд мега мара ягон сум намети? Ин мега не, ту рӯз ёфти мара надодӣ ку. ин агар афанди набоша айростӣ бошад. Мада интересна ки ин одамо чӣ хели одаманд. Орзубек Орзузода салом алейк ака алейкум салом ва ба ғарибои Москва. Духтару бача ба ҷӯшавак дорам. Бача мепӯшад чашмоша мега ёфтум я буса мекунам. Духтар мега агар наёфтӣ мада дурин шифанерам.
алиханде салом ба бачаҳои квартираи 12. муҳаммад Содиқ Ғолимов салом ака. алайкум салом. ҳамаи илтимос моро ба назар гир барои бозкашӣ видео кун. и хеле чизо мумкин дар сезони худаш дар канали SM Sport буроя. Мероҷ Саидов салом акаи Муҳаммад. алайкум салом. саломи мара ба тамоми бачаҳои даҳана имена ба акаи Минноҷ бирасон. Фирқа Давлатзода салом алайкум акаи Муҳаммад. алайкум салом ва салом ба ғарибон. Дунёи ман салом айноми Ҷобиров Шодибек акаи Муҳаммад. идои гузашта хати. алайкум салом раҳмат шумода. ғарибачаи танҳо салом алайк гап нест ба пеш. алайкум салом раҳмат. Амирҷон Торибов салом алайк акаи Муҳаммад. чихе сози тенҷӣ ва саломи ма ба хидм ва ба Сулаймон. алайкум салом раҳмат брат. салом ба хидат ай тарафи мо. Баҳрулло Собиров салом алайк акаи Муҳаммад. алайкум салом. саломи мара ба бачаҳои ваҳдат бирасон. Ок Хром салом ака. якум просмотр якум лайка бқа. Шоев Тиҷи акаи Муҳаммад сози тенҷӣ шик раҳмат. ғарибачаи танҳо саломи мара ба бачаҳои Фархор бирасон.